ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. чуноне ки шумо медонед, имрӯз мо 10,000 нафар шудем. 10,000 модар, 10,000 хоҳар ва аксарияти онҳо, яъне 50% ҳамин занҳои тоҷик дур аз ватан ҳастанд. бисёре аз онҳо вақте ки мо муошират мекунем, гап мезанем, баъзеашон 8 то 5 сол, 6 сол, 7 сол ба ватан омадагӣ нестанд, дар муҳоҷират ҳастанд, кор мекунанд, барои фарзандонашон, барои ҷигарбандонашон азоб мекашанд дар ҳолате ки худашон ҷисми нозук доранд, ҷисми камқувват доранд. барои ҳамин касоне ки дур аз ватан ҳастанд, занҳои арҷуманди мо, бонувони мо, баъзеашон муваффақ шуданд, баъзеашон муваффақ нестанд. касоне ки муваффақ шудаанд, онҳо хай зиндагии нағз доранд. бо касоне ҳаст ки муваффақ нашуданд, зиндагиашон он қадар ҳам нағз нест. дар ҳози ҳоле гуфта метавонам ки дар ҷое бошед, сарбаланд бошед, ғам нахӯред, иншоллоҳ ҳамааш нағз мешавад, боз кори нағзтар ҳам меёбед. бисёршон дар азоб ҳастанд. муҳимаш ин ки соқу саломат бошед, дар ҷое бошед. бо канали моро тамошо мекунед, лайк мемонед, комментария менависед. ва боз ҳам як бори дигар ба шумо миннатдорӣ баён мекунам. занҳои марди тоҷик, занҳое ки дар ҳамин канали ман обуна ҳастанд, ҳамааш мард зан ҳастанд, чунки ниҳоят самимӣ ҳастанд. подписчикое ки дар ман ҳастанд, 99.9%аш зан ҳаст ва ин занҳои беҳтарини тоҷик ҳастанд, бо маънӣ ҳастанд, бо муҳаббат ҳастанд, босавод ҳастанд. чуне ки шумо мушоҳида мекунед, дар канали ман ҳақорат нест. фақат гапи хуб аст, раҳмат аст, апа аст, додар аст, ака аст, бародар аст. барои ҳамин як бори дига миннатдории худро ба занҳои тоҷик, асосан ба 10,000 нафаре ки подписатсия кардагӣ аст, як бори дига миннатдории худамро мерасонам ва ин навор барои шумо ҳаст. боқӣ сарбаланд бошед, зинда бошед. саломатии шумо, будани шумо барои мо ифтихор аст. марҳамат, тамошо кунед. ин навор аст барои шумо. нархаш 250 сомон. безрукавкаи аҷоибот, истеҳсоли Ӯзбекистон, якм сорт, навинка, ҳамин бор дина даромад. 250 сомон бо арзон мешавад. вақте ки шумо омада аз наздик харидорӣ мекунед, ман нархи донара гуфтаистам, ина бо ман айбар гирифтам ҳамира. безрукавкое ки ина кисош ба дараҷаи оли зурай, бо санг задагиай, ё безрукавкаи чӣ мегӯянд, ранги куртка бориянд, ё остинои дига чиза пӯшондагиянд ва ё дар манекен пӯшондагиянд, ки барои чӣ? Айташ барои хушрӯ буромадани ҳамин курткаи пешаш не хеле пашм дорай. инаё 90 сомай, ба ёш 80 сомон. инаҷа ҷинсо. ё туркиян 1-2-3 гуанжо, бори гуанжоай 3XL, касе ки мефаҳма XL пӯшидана, 52-54 ҳамин хеле одамо метавонанд бипӯшанд. ина марҳамат, бибинед шумо. нархошон аз 100 сомон сар мешавад то 200 сомона. ина марҳамат, шумо бибинед кадоме ки маъқулшонай. анаҷада кардиганои туркӣ тоза ё 180 сомон. туркии тоза, гарантия қатъӣ, вайрон намешаванд. ҳамин фурӯшанда мега ки то 5 сола метавонед ки истифода бурдем. то размери 60 доранд. великан ҳам ҳастай, касе ки маъқул шай, ё 20 модел ҳастай, 20 намуд. чӣ хел мегӯянд, ороишот дора. хай ҳамин рангош сияҳанд, фақат ранги сияҳай, фақат моделош бисёр ина гилошон ҳархела
качествашон хай гуфтам ку гарантия хатияй 180 сомон дона, нархи донаи фирма бақвати ами Туркия амияй. ина марҳамат бибинед шумо. ина бо дарозош ҳастай 180 сомаш камтар калта ҳай бо дарози барои духтаракҳои қадбаланд убаш бо 200 сомон фирмаи алфа будай алфа ҳамихел. ина пуштошон хати ё бо ай пеш бо бадараҷоли хушрӯтар метавон. ина кардиганои ё ҳам қимат бидан барое ки аки камтарак вақт накшидагиай барои ҳам ира бо арзонтар кардан я 50 сомон ай нархи тоистон арзонтаран ё кадом ида маъқула метавона ки занг бизанад мо ин чизоро дастовик карда метавонем шумода. ина ё 250 сомон нархи донаш то размери 50 размери ки дошта и размери балшимирка надора не ки абаё ҳамаш доранд. абаёш то размери 60-62 ёфта метавонанд. ҳами палтуно фақат 250 сомон нархшай то размери 50 доранд. ана ҷои жемпрои калон ёфтам ки без рукавкои калон то размери 60 дора. марҳамат бибинед шумо худатон. марҳамат ҳамаша бинед ҳамаи як 10 намуд расветка дора. и дар бозори корон ҳафтум дарвоза меоед. инаи бологиёш размери ай 48 то 58 будай. инаи поёнгиёш то 60 одаме ки калон мепӯшанд. анаиш базебактар бир ма гуфтам хай камтарак ай пеш хушрӯ бигирам ки шумо бибинед. материалшам назай пард наметиҳанд фақат гарм мегира. ами савдогар беҳад таъриф кард. савдогар сини солаш рафтагӣ гуфтем хай боварш кардем ина сиёмка кардем бори ӯзбекистон ай 200 сар мешавад то 240 сомона. инами жемпрои ман нишон додистам. бо такрор мекунам ки ҳами боро ҳастанд дар ҳафтум дарвоза чорум панҷум риядда пара ҳами ҳафтум дарвоза омаден ҳама чизтона меоен обшӣ бозори нав суроғ кунем фақат. ина ё 180 200 сомон. ина ё 180 200 сомон. ё 140 сум нархи оптовишай. ай донада мумкин 160 битан 160. ина ёш 135 аптои ценаш. мисол ду бигирӣ мумкин 135 битан. айҷада ҳастай бо ина ё 80 сомон аптои ценаш. нархи аптоира мо имрӯз мегем шумода ки шумо бигирен 80 кишид уже 100 намехезада 20 сум даволош мемона. агар дона бигирӣ 20 сум даволош мемонанд шумода метиҳанд. касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шавад. боқӣ сарбаланд бошед. бо видеомо ҳастай видеои нави моро тамошо кунед. сарбаланд бошед то видеои оянда.